Короче, гапорамон бураҷон гӯш кӯ я чӣ пурсам. Ҳамин до мехид монда як духтараки чашм сиёҳак омадаги яй случайно намешиносиш, номша намедонӣ чи ай? Мадина буд ба фикрам. Мадина? Ай беки нахдиш пуромад. Баъд занг месам давай. Ба кӯча мерави ба ҷон накрута, ба кӯча мегзари ба ҷон накрута, ки дилма бурдаи бовар кидихта, ки дилма бурдаи бовар кидихта. Рӯй моли сари ту ҳазор гул дора, рӯй моли сари ту ҳазор гул дора. Oşiqat şeydim lıqta kişti boboda, Oşiqat şeydim lıqta kişti boboda. Madina Johnny mani, oromi Johnny mani, Madina Johnny mani, mojito boni mani. Boman bimoni, dusad me doram, Boman bimoni, dusad me doram. Дартаги домиду ай шаб то сар, ту дихта ай ҳолам надори хабар, чӣ ба ту ай ҳолам надори хабар. Ба нозу хандаот бурдай дили ма, ба нозу хандаот бурдай иши ма. Бихоҳӣ нахоҳӣ мешай ту ай ма, мехоҳӣ намехоҳӣ мешай арӯси ма. Madina Johnny mani, oromi Johnny mani, Madina Johnny mani, mojito boni mani. Boman bimoni, dusad me doram, Boman bimoni, dusad me doram. Johnny mani, Madina Johnny mani, mojito boni mani. Boman bimoni, dusad me doram.